бо оғози давраи тобистонаи солимгардонӣ дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ барои истироҳату фароғати кӯдакон барномаҳои махсус роҳандозӣ мешавад. Дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ Афрӯзаи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе низ ин давра бо фароҳам овардани шароити мусоид барои солимӣ ва истироҳати кӯдакон идома дорад. Дар ин рӯзҳо реҷаи кории муассиса ба талаботи давраи тобистона мутобиқ карда шудааст. Рӯз бо машқҳои пагоҳи рӯзӣ оғоз ёфта, кӯдакон ба бозиҳои ҳаракатнок, машғулиятҳои гуногун ва сайру гашт ҷалб мешаванд. Фаъолияти ҷисмонӣ дар барномаи солимгардонӣ мавқеи асосӣ дорад. Бозиҳои ҳаракатнок имкон медиҳанд, ки кӯдакон ҳам нерӯи худро сарф кунанд ва ҳам малакаҳои ҳаракатӣ ва ҳамкориро инкишоф диҳанд. Бо назардошти гармии ҳаво, вақти муайян барои истироҳат ва сайру гашти кӯдакон дар ҳавои кушод пешбинӣ шудааст. Дар баробари ин мураббиён ҷараёни машғулиятҳоро назорат намуда, ба бехатарӣ ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аҳамияти махсус медиҳанд. барномаи тобистона танҳо бо фаъолияти ҷисмонӣ маҳдуд намешавад. Барои тарбиятгирандагон машғулиятҳои эҷодӣ ва маърифатӣ низ баргузор мегарданд. кӯдакон бо расмкашӣ, бозиҳои гурӯҳӣ ва дигар фаъолиятҳои шавқовар машғул шуда, истеъдоду қобилиятҳои худро нишон медиҳанд. дар кӯдакистони Афрӯза 5 гурӯҳ фаъолият мекунад. дар айни ҳол давраи солимгардонӣ мебошад. кӯдакҳо бозиҳо бо об мекунанд, оббозӣ мекунанд, обшапак ва қумбозӣ ва ғайраҳо бозиҳо мекунанд. давраи солимгардонӣ 3 моҳ давом медиҳад ва ба кӯдакон ғизоҳои витаминдор дода мешавад. мева, сабзавотҳо ҳангоми 4 вақт хӯрок дода мешавад. дар ин раванд ба ғизои кӯдакон ва риояи реҷаи рӯз низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. ғизои мувофиқ ба сину сол, тозагӣ ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ аз омилҳои муҳими таъмини солимии тарбиятгирандагон ба шумор мераванд. ҳамин гуна тарзи ташкили рӯз имкон медиҳад, ки кӯдакон фасли тобистонро дар муҳити солим ва бо машғулиятҳои гуногун гузаронанд. дар муассисаи таҳсилоти томактабии Афрӯзаи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе давраи солимгардонӣ идома дошта, саҳни муассиса дорои тамоми шароит барои кӯдакон фароҳам оварда шудааст, ки истироҳати тобистонаи тарбиятгирандагон ҳам шавқовар ва ҳам барои саломатии онҳо муфид бошад.